дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. вазъи коронавирус дар Тоҷикистон чӣ гуна аст? омори нав. 7 мушзани тоҷик ба финали қаҳрамони Осиё баромаданд. дар гузашти охирин писари Абулқосим Лоҳутӣ дар Москав. қисме аз Ӯзбекистон дубора бебарқ монд. Сабаб манижа гирифтори коронавирус шуд. бо шарҳи бештари ин хабару рӯйдодҳо бо шумо ҳастам. Мартаба Раҳмонова. Салом. шабона рӯзи гузашта дар Тоҷикистон 18 ҳолати нави гирифторӣ ба коронавирус ба қайд гирифта шудааст, ки нисбат ба шабона рӯзи гузашта 24 ҳолат камтар мебошад. дар ин бора вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон гузориш медиҳад. ҳамзамон таи 24 соати гузашта 32 нафар аз гирифторони ин беморӣ шифо ёфтанд. дар маҷмӯъ аз аввали пандемия то кунун дар кишвар 17283 нафар гирифтори COVID-19 шуда ва аз ин шумора то рӯзи зикр гардида 17078 нафар шифо ёфтанд. ҳамчунин табибон дар даврони ҳамагир ҷони 124 бемори COVID-19-ро наҷот дода натавонистанд. ёдовар мешавем, пас аз наздик ба 3 моҳи хомӯшӣ, рӯзи 21 январ вазорати тандурустии кишвар аз мубталошавии 23 тан ба коронавирус гузориш дод. дар нахустин қаҳрамони Осиё миёни то 22 солаҳо 9 варзишгари тоҷик дар даври нимниҳоӣ сабқат намуда 5 нафар ба финал баромаданд. 2 варзишгари дигари тоҷик қаблан роҳхати финалро соҳиб шуда буданд. тибқи иттилои Кумитаи Миллии Олимпияи Тоҷикистон даври ниҳоии қаҳрамони то 22 солаҳо ки 22 январ дар Тошканд оғоз гардид, рӯзи 29 январ баргузор мешавад. Кумитаи Миллии Олимпияи Тоҷикистон тавзеҳ дод, ки дар марҳилаи нимниҳоӣ миёни бонувон Сумайя Қосимова дар вазни 48 кило пирӯз эълон шуд, чун ҳарифаш аз ҷопон Ҳикару Като аз сабқат даст кашид. дар финал Қосимова бо муштзан аз Ӯзбекистон вориди майдон мешавад. дувонии муштзани дигари тоҷик Малика Низомова ва Ҳусния Холова медали биринҷиро соҳиб шуданд. манбаъ афзуд, ки миёни мардҳо барои медали олимпия Акбаралӣ Абдураҳмонзода дар вазни 51 кило, Абдумалик Болтаев 75 кило, Никрӯз Салимов 80 кило ва Шаҳбоз Ҳаитов 86 кило барои медал зӯрозмоӣ мекунанд. Хусравхон Раҳимов дар вазни 57 кило ва Расул Аҳадов дар вазни 67 кило дар нимфинал мағлуб шуда медали биринҷӣ ба даст оварданд. дар қаҳрамонии Осиё миёни ҷаҳонони то 22 сола 190 варзишгар аз 12 давлат иштирок доранд. аз ҷумла 18 узви дастаи мунтахаби Тоҷикистон дар ин мусобиқа иштирок намуда 7 нафар ба финал роҳ ёфта, 4 нафари дигар медали биринҷиро соҳиб шуданд. шоми 27 январ дар шаҳри Москав Далер Лоҳутӣ, писари Абулқосим Лоҳутӣ, дар синни 88 солагӣ бар асари беморӣ даргузашт. дар ин бора бародарзодаи марҳум Феликс Лоҳутӣ дар Фейсбук хабар додааст. бародари бузурги падарам амакам баъд аз падарам дунёро тарк кард, навиштааст Феликс Лоҳутӣ. ёдовар мешавем, ки соли 2020 писари дигари Лоҳутӣ Гел Лоҳутӣ низ дар 85 солагӣ дар Москав даргузашта буд. Далер Лоҳутӣ 26 апрели соли 1934 таваллуд шудааст. ӯ доктори илмҳои техникӣ ва профессор буд. ӯ мутахассиси варзидаи кибернетика ва ҳуши маснӯӣ, файласуфи мантиқдон, забоншинос ва тарҷумони варзида буд. вай аз умраи муаллифони асарҳои гаронарзише дар заминаи тарҷумаи матнҳои фалсафӣ маҳсуб мешуд. Далер Лоҳутӣ хатм кардаи факултаи риёзии донишгоҳи давлатии Москав ба номи Ломоносов буд. марҳум соли 1971 дар мавзӯи арзёбии низомҳои ҷустуҷӯгар рисолаи номзадӣ ҳимоя кардааст. оқои Лоҳутӣ аз соли 1998 профессори донишгоҳи давлатии гуманитарии Русия буд. ҳамчунин ӯ ба унвони роҳбари маркази илмиву таълимии таъмини барномавию лингвистии низомҳои интеллектуалӣ фаъолият кардааст. Лоҳутӣ соли 1999 рисолаи докторияшро дар мавзӯи мушкилоти ақлонӣ кардани низомҳои иттилоотӣ дар бахши илмҳои техника дифоъ кардааст. дар ҳоли ҳозир ягона духтари шоир Лайло Лоҳутӣ, эроншиноси варзида, тарҷумони номӣ дар қайди ҳаёт аст ва дар Москав умр ба сар мебарад. дар яке аз вилоятҳои Ӯзбекистон нерӯи барқ дубора хомӯш шуд. ин дафъа сабабаш шамоли сахт будааст. хатҳои барқ бо сабабҳои амниятӣ муваққатан аз шабака ҷудо карда шуданд, менависад Спутник Ӯзбекистон аз қавли вазорат. манбаъ афзуда, ки баробари кам шудани вазиши бод, ноқилҳо пайваст ва интиқоли барқ барқарор мегардад.
субҳи рӯзи сешанбе якбора дар се кишвари осиёи марказӣ интиқоли нерӯи барқ қатъ шуд. дар натиҷа бисёре аз шаҳрҳои ҷануби қазоқистон, саросари ӯзбекистон ва қирғизистон аз нерӯи барқ маҳрум шуданд. дар баробари бебарқ мондан дар як қатор навоҳӣ об низ набуд. чароғакҳои роҳнамо аз кор боз монда, иртиботот гусаста шуд. ҳама гуна нақлиёт муваққатан аз кор монд. вазорати энергетикаи ӯзбекистон хостааст ки аз хулосаи бармаҳал дар бораи сабабҳои қатъи барқ худдорӣ кунад ва мунтазири тасмими комиссияи ҳукумате ки аз тарафи Мирзиёев ташкил шудааст бимонад. ширкати шабакаи барқи Қазоқистон дар навбати худ расиши кӯтоҳ дар нерӯгоҳи сирдарии Ӯзбекистонро сабаби қатъи густариши барқ дар осиёи марказӣ унвон кард. овозхони маъруфи тоҷиктабори Русия Манижа Сангин эълон кард ки консерташ дар Москваро бо далели ғайри чашмдошт ба таъхир мегузорад. дар инстаграми худ ҳунарманд навишт ки ӯ ва қариб тамоми оилааш ба коронавирус гирифтор шуданд. ҳамчун далел вай ҳатто як аксро бо ҳуҷҷати санҷиши мусбеъ нашр кард. вай пинҳон накард ки аз ин хабар хеле нороҳат аст ва ҳатто барои лағви консерташ ки мебоист рӯзи 2 феврал дар Крокус Сити Холл доир шавад гирья кардааст. маълум аст ки бинобар эпидемияи COVID-19 барномаи ҳунарии ӯ дуюмин бор аст ки ба таъхир меафтад ва аз ин рӯ Манижа тавзеҳ додааст ки ин дафъа тамоми пули чиптаҳо баргардонида мешавад. ҳамзамон ҳунарманд то ҳол таърихи рӯзи дигари баргузории консертро мушаххас накардааст ва қайд кард маълум нест ки пандемия кай коҳиш меёбад. аммо Манижа ба мухлисон ваъда дод ки дар муддати интизори ҳам маводи нав ва ҳам барномаи нав омода хоҳад кард. шунавандагони азиз, инҷо мерасем ба фарҷоми барномаи иттилоотии хабар ва дар фарҷом бошад шуморо аз вазъи обу ҳавои кишвар ошно месозем. дар вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон ҳаво абрнок шуда, дар баъзе ноҳияҳо барф, дар ноҳияҳои алоҳидаи ғарбии вилоят бо шиддат меборад. ҳаво дар ғарби вилоят шабона 5-10 ва рӯзона 0-5 дараҷа сард мешавад. дар шарқи вилоят шабона 17-22 дараҷа хунук шуда, дар баъзе минтақо то 25-30 дараҷа хунук, рӯзона 8-13 дараҷа сард мешавад. хабар медиҳад Оҷонсии ҳавошиносии кишвар. дар вилояти Суғд ҳавои тағйирёбандаи абрнок шуда, дар водиҳо борон, дар баъзе ноҳияҳои кӯҳӣ барф борида меғ мефарояд. ҳаво дар водиҳо шабона 0-5 дараҷа хунук ва рӯзона 4-9 дараҷа гарм шуда, дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 1-6 дараҷа ва рӯзона 2-3 дараҷа сард мешавад. дар вилояти Хаталон абрнок шуда, дар водиҳо борон ва дар ноҳияҳои доманакӯҳӣ бориш бо шиддат мешавад. ҳамчунин фаромадани меғ низ пешгӯӣ мешавад. ҳаво дар водиҳо шабона ва рӯзона 0-5 дараҷа гарм мешавад. дар шаҳру ноҳияҳои тобии марказ ҳаво абрнок шуда, борон, дар ноҳияҳои алоҳидаи кӯҳӣ бориши борону барф мешаваду меғ мефарояд. ҳаво дар водиҳо шабона 0-5 дараҷа ва рӯзона 3-8 дараҷа гарм, дар ноҳияҳои кӯҳӣ шабона 1-6 дараҷа хунук, рӯзона аз 2 дараҷа сард то 3 дараҷа гарм мешавад. дар баъзе ноҳияҳо бошад аз 1 то 6 дараҷа сард мешавад. дар шаҳри Душанбе ҳавои қисман абрнок мебошад. ҳаво шабона 2-4 дараҷа гарм ва рӯзона 6-8 дараҷа аст. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.